Чё, сохранчик нашли? Салом алейкум. Дар эфири ҳеч ка нест ку. Алейкум ассалом. Сози хуби, брат, саломатиёт хубай. Ғайр худат худам дига ҳеч ка нест, чи эфирда. Хай биёду каса чақчақ мекунем. О, салом алейкум, Ураз. Сози хуби, Ураз? Панҷ нафар шудем, бародаро, дар эфир, се лайкай. Ҳамон лайки главныйра по-братски бимонем, дӯстон, бо беҳтарин мешавад. Алейкум ассалом. Сози Иброҳим, хубӣ? Салом алейкум ассалом. Андалеб сози тенҷи, Андалеб ина эфир гуфти, эфир да сар додам. Чӣ ҳол дорем, бачаҳако? Ҳама касо соз будем, тинҷен, хубен, саломатиҳо ҳама хубай. Ораз бигӣ ключай бар боло бигзар, калита бигӣ. Алейкум ассалом, меша, шукр, чӣ ҳол дорӣ, Диловар? Диловаршо. Калит мезанӣ? Салому алейкум. WhatsApp да бинависон, Диловаршо, чақчақ мекунем нашуд нарх набош, брат. Раҳмат, Суров, сози тенҷи Суров, саломатиёт хубай. Рост мегӯй, Андалеб, тинҷи Андалеб, хубӣ? Бидро эфир камта чақчақ ка. Бачаҳо ғариб ҳама каса сози тинҷи Насриниё ҳама хубай охи. Эфира нав сар додам, братҷон. Ягон 2-3 минут чи. Лабе бачаҷон, лабе бачаҷон. Бачаам эфир ҷон. Ами сар лабшон об бакар. Эфира нав сар додам, бачаҳо, ҳама каса даромем бо биромаден. Чор кас шидем. Чорум одам кӣ боша? Панҷум одам. Салом, салом. Ку бачако осона буброена, бача ки ҷо шидем, ни халқ ҳама. Андалеб, Суроб, буброрем. Гимест. Буфро, бачаҷон, буфро. Раҳмате, бачам. 11 лайка кӣ монда боша, ҳазор раҳмат. Ҷон бачам. Эй бача, мара ғамтӣ шавӣ. Ҷони ма. Хоб дорӣ, Матинҷон? Ку ягон кас ҳаста? Бачаҷон, камтара хаб ка. Тинҷа халқ ҳама хона ҳамун ҷиҳат чун шикор рафтагиан Андалеб. Ҳама хай худат медонӣ кору борора. Меғалтӣ, бачаҷон, меғалтӣ. Як нафар монда эфири мода. Меғалти бачаҷон. Рабай бачаҷон. Раҳмат тааллуқат бугардона Суроб. Худованд худам насиб бугардона. Алейкум басалом. Номером 901 10 18 14. Сози сенҷи брат худ саломатиёт бай. 901 10 18 14 номером ай брат. Бачако кадом меҳмон канали мода ҳатман даромада обуна шавад дӯстони азиз. Як дастгирӣ кунед ҳама каса канала. Иншоалло ки видеои нав пешкаши шумо мегардонем. Худо хоҳад як рӯз пас бо. Суроб чӣ хелит ҳей? Боло дамонаш, учку учхода бирад, боло дамон. Бишин шамҷа компютер чикор мекунам? Мешава шигр ораз майда майда кор боро шидеса шигри Аллоҳ. Майда майда ҷимдеса майдам зиндагӣ. 6 нафар, 5 нафар шидем эфирда ку. Алейкум ассалом. Чӣ ҳол дорӣ Алиҷон? Саломатиёт хубай? Аблава тамом шиданд алеб. Я одами аблава мепурсад ки мегӯяд хизмат каргӣ набошанд. Аблава тамом шид. Раҳмат тааллуқат бигардона Ораз Ҳасан Ҳусен. Аблава буд шиданд алеб, аблава тенҷа. Хеле вазъияти Москва суро барф конкретно задеса я хунукай. Уже хизмата буд кай барои ҳамин қа мегӯ мефорад доимӣ шавад. Ам хеле гап-гап ки доимӣ мешавад блавак намедонам. Ба фикрам ки доимиш мекунанд. Мешавад шукри Худо соз сенҷи худат саломатиё хубай. Братан, охи сехонагара дидан дакор чӣ ремон кардан дакор? Айнол, шкатур, шпакиловка, потолок чикор кан дакор брат? Ватсап да бинависон чақчақ мекунем братан. Мансур аймош. Алейкум басалом Мансур. Сози тенҷи брат, саломатиё хубай. Дона дона чӣ ҳол дорӣ брат? Алейкум ассалом. Чӣ ҳол дорӣ Бахтиёр? Дона дона мара шинохтӣ? Рости гап что-то шинос метовива? Соз небо. Не, андалеб чия неяфтӣ? Алейкум ассалом. Сози сенҷи бародар. Ҳозир як калит метун бародар ай бари боло бигзар чақчақ кунем. Касоне ки нав эфири мо медароянд бачако лайки главныйро монем бо беҳтарин мешавад ва касоне ки подписаться кардагӣ нестен обязательно набдорем подписаться кунем дар канали мо ва аз навигариҳои мо бохабар бошем дӯстони азиз. Салом алейкум, ака лайка бигӣ ба ҷой. Алейкум ассалом, ҳазор раҳмат Ҷурабек Лолаев. Шинос метавӣ Ҷурабек? Шарофиддин, номерои ватсапам дар каналам ҳастай. Ҳамун любой видеои каналам дар бидро номером дар охири видео мондагиай. Номерома бигӣ бояд бурга 901 10 18 14 10 18 14. Чӣ ба дона дона ба худо шинос метавӣ? Трафарет, трафарет. Дона дона. Трафарет, трафарет. Бародар, абой ба фикрам ки ай Россия да дар Тоҷикистон арзонай. Любой намуди абой худ мондамаст ҳозир. Салом алейкум, акай Зоир. Сози хуби ака. Дона дона, трафарет, трафарет. Что-то трафарет. Кухта шиноска дона дона по-братски ака. Раҳмат, ора, зинда бошӣ. Иншаалло пешравӣ мо зависаи шумо мекунам. Бо ёрдами шумо мо пеш мерем, дӯстон. Ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Ҷон, Хирмобоғ. Ай Хирмобоғ як агар Ёқуба бишиносӣ, ай Хирмобоғ шинос дорум. Ёқуб як вақт муаллими табиат. Агар Ёқуба бишиносӣ, ку ягон чӣ бинависон. Дона дона нагуфтӣ ки шинос метовӣ? Мансур гол. Ова тарафои овон мерам. Чӣ бани ҳамин закаси нормални биғарта ова мерам. Трафарет, трафарет. Акай Фаридун бошӣ ё ки акай Наим ай трафарет? Ҳансифта Ёқуб. Не ки мужики зур айму Тоҷикистон да ё Москва да хела шид манам даракша надорам. Хеле дар ки ҷой брат, дар Тоҷикистон ё дар Москва? 22 лайк шидем бачако. Иншаалло и эфири мо 100 лайк мегира. Худо хоҳад 100 лайк и эфирам вақаб мекунад инагиворӣ. Раҳмат Самир, ҳазор раҳмат. Шумо ҳам зинда бошед. Алейкум вассалом. Иншаалло, иншаалло ова 100 лайка вақаб мекунад. Уже 25 шид ҳамин одамои навдаромагӣ. Нам лайки главни рамонам бо беҳтарин мешавад. Кадомед ки подписаться карда нестем, бародаро, по-братски бидорем подписаться кунед дар канал, дастгирӣ кунед. Тоҷикистон даем, Москва даем. Значит, визаша маҳкам кардаян, Ёқуба Москва нарафтае. Ҳова ака, любой потолок задан метавонам. Чӣ намуд фигураи маъқул тай сурат шароӣ ки мезанам ака. Фаридуни? Сози акай Фаридун. Дона дона бача аккаунта дона дона монда акай Фаридун. Алейкум ассалом кароматулло. Сози брат, хуш омадӣ. Дона дона як калитат метавонам ай бари боло бигзар агар акай Фаридун бошӣ. Братан, потолок фигурара 70 сомон квадратча. Полный ремонт шқати 70 сомон квадратш. 8 кас шидем бачако, бо кам шидесем эфирда. Бист шашта лайк, 8-10 одам шидем бо. Хуб бачако гап занен, ягон чи бинависонед, чақчақ кунем, ба худо ки ганда бегаи я одам настроениеро гирезон, ба худо настроени нестай. Акай Фаридуни дона дона. Гап нест, ака, насиб баъд эфир ватсап да медорам, чақчақ мекунем, худо хоҳад. Гап нест, ака. Ман ҳамин зарятиятам бигирам ки бо яка охин ами кори як одамам буд кабдам, ами рӯз ваъда кард, ман рост гап рафтам ба сарша, се бор занг задам, телефона нагирифт, ба сарша рафтам, нозу нӯз кард, гарени бад хича гирифт, ба худо настроениеро гирезон. Қатъиам камтар ҷанг кам, ба ҳамин хотир қа настроениё туғрӣ неста. Акай Фаридун тинҷи ку гап за, акай Фаридун ки ҷо даи кор боро табуд кардӣ накардӣ? Ҳава Тоҷикистон гарм, Москва ба фикрам хунукаем, братан. Эй медон, Москваам январ феврал конкретно хунук мешава бо Москвада. Гап нест, акай Фаридун. Братан, телефоном ба худо маззаш нест, насиб пага шаҳр ҳаким я телефони нав бигирам ки қатъи намешава. Баъд светои моам хирай. Раҳмат, тааллуқ гардон, акай Фаридун. Ҳова акаҷон, дар хонаи худамон. Нӯҳсад чор 33 75. Гап нест, брат, ҳазор раҳмат номерои Ёқуба додӣ. Гап нест, оз як скринеш кунам. Номерои Ёқуб. Бисёр бачаи наркала метавонӣ. Наркала чӣ маъне дора, братан? Нафаҳмидам. Қишлоқ тинҷа аз қишлоқ ҳамин хел тинҷа ки ягон гап хабар нест. Қариб. Хай, биза шапочап ку пеш аз соли нав тамомш кака. Ма ӯ кора ба дигар трафарет рафтам задам тамом кардам. Ягар ду трафарети дига будам, вора ишонаш додам, ба ҳамо задам кора ҳарчира маам тамом кардам. Пеш аз соли нав буд кунӣ беҳтарин мешава бо. Ман фархорам, бародар. Раҳмат, акаҷон. Зинда бошӣ, ҳазор раҳмат. Хай худ. Душанбе да як шлик қарз дора. Як шлик. Шликш чӣ боша, ака? Фаҳмидум, Бахтиёр, гап нест, брат, и гапи акара фаҳмидум уже. Алексей Бодро. Хуш омадӣ. Бачако 15 кас шидем, ҳамин одамои навдромаки, ҳамон лайки главный рамонен, ки залай бад мешава, ҳамин эфирмонам 100 лайк бигира беҳтарин мешава. Раҳмат, акай Фаридун, шумо дам. Худованд умри дароз тия. Гап нест, акай Фаридун. А, шашили қарз дорай. Вале меган ҳам Душанбе дар Ёқуб гуфтан, бо ман гуфтам Москва рафте, албатта ки нарафта будай Москва. Хай мешава иншоалло ҳамаш майда майда. Раҳмат, раҳмат. А, депорта созиш кани қадам бигира охи ки ҷо мерава 24 соат ҳам Москва давад. Ҳам муаллимира значи давом мета депортчика бошанд. Ҳабдаҳам одам даромад, бо биромад обратно. Ку бачакоям ҷабдагӣ ягон чӣ бинависонем, яқа чақчақ кунем. Умед Абдуллоев, салом алейкум, хуш омадӣ, ака. Алейкум басалом, сози хубӣ, ака. Ҷора Қосимов, алейкум басалом. Ҳамшаҳрӣ. Мешава, шукри худо созен, ака, шумо хубен, саломатиётон хубай. Чӣ ҳол дорен, ака? Даҳсола депортиш кунанд ҷуробе. Ӯро ба фикрам дакмин надошт, депорт неву визаша маҳкам кардагианд. Бачакҳои навдромакӣ ҳам лайки главниро монен, беҳтарин мешавад. Раҳмат, ура, зинда бошӣ. Бачако ҳама зинда бошем, ба худо ба дастгирии шумо мо пеш рафтесем. Ҳамаш ба меҳнатҳои шумо, ай бародаро. Номерои ма 901 10 18 14. Братанам канал дабдро дар любой видео номеро ма аст. Ма тавалли 97 мака, ба фикрам ай ҳамаи шумо майдаем кроми ҳами ораз. Не братан, ба ҷои ранг ба краска монӣ намешавад. Краскаи хеле ки камта қоқ шава, валикора ҳамун дуруни роликора мечаспона, дигар то намехӯра. Ба ҳамин хотир краска қатъӣ намешавад монда. Ура тоқа ба эмулсия мемонӣ гила. Алексей Бодро, ай ма калони, мумкин хай. Раҳмат ака, ҳазор раҳмат барои подписация кардагӣ. Дар Россия братан ман дар Одинцова дар Риник дида будам, баъд дар Садоводам дида будам, ҳамин валики гилзанира, ҳамин стройматериалаш будро бозорҳои калонашда меёвӣ ба фикрам, не ки Москва биё, дуруншон оҳаниай, бо гизалай, баъд ҳамун роликҳое ки то мехӯранд оҳаниам братан. Алейкум ассалом. Сози Фирӯз, хуби? Саломатиҳо хубай? Биё чахчах кунем Фирӯз. Меҳробиддин Абдуллаев, салом алейкум. Алейкум ассалом. Сози акай Меҳробиддин, хубие? Фаррух Забиров. Фаррух чӣ ҳол дорӣ Фаррух? Сози хуби Фаррух? Иншаалло рекламаш мекунам, худо хоҳад. Вале бояд каси дигар аст, яди каси дигарам рекламаш мекунам, иншаалло подписчико мехеза бо. Ба ҳамин қашам шигр ба худо ай 350 як ябора 1000 шидем. Шигр ба ҳамишам. Мешава соз, алҳамдулилла соз. Хайр, худо ҳама вақт созу тинҷ бошем бародаро. 15 кас 41 лайк гирифт. Иншаалло ки 100 лайк таваққаъ мекунем. Не Фирӯз, и канали хидма, и канала нахаридам. Канали хидма просто дар Раим Продакшн реклама дамондум, тамом гуфтӣ, ӯ канали харидагӣ ӯ туғрӣ намегирад, нагирифтумаш. Ба ҳамин хотир. Меҳробиддин Абдуллаев, мешава шикри худо соза тенҷа корборо, корборои шумо хубай? Майда майда рафтесай корборо. Айдами зиндагӣ майда майда ҷимидесем. Иншаалло 1 миллион мешавад, 100% акаҷон, иншаалло худо хоҳад мешавад. Ҳазор раҳмат. Ҳазор раҳмат барои лайкҳо. Фирӯз ҳамон ватсап да як голосовой дроӣ кардам ку ответи ҳамуро ҳамиҷа метим. Меган дар ҳамин эфир ключ додан мақсад як хел одамо мега бояд калид нат, як хел одамо мега калид ти, ман ҳамиша нафаҳмидам. Ку плюс ҳамира ай минусш бифаҳмам Фирӯз. Дар чанд подписчик эфир кардан мешавад? Братан, ай ма 350 подписчик буд, як где-то 200 соат буд эфирм ҳушид. Гап нест Фаррух, дачата иншаалло ремонт мекунем. Гап нест Андалеб, зинда бошӣ. Сокола братан дар гипсакардон, гипсакардона ман сафед кардам эмулсия қатӣ, баъдан Короче, размерҳоро гирифтам, скотч малярный кардам, акай Раҳим камтар дертар омад. Барои ҳам аввал камера карда натонист. Вора ман худам тайёр кардам, аму заданаш акай Раҳим камера кард, тамом. Ҳоло як видео кардагим, насиб бошад, саҳар мепартомаш. Чӣ хеле мақсад мезанӣ амро. Гап нестай, Фирӯз додар, ҳазор раҳмат. Бо марам хеле гуфтанд, гуфтам била чӣ зарар дошта дода, чӣ зарар медода боша, бароям хафтам хита бипурсам ку. Алейкум ассалом, сози ака, хуш омадӣ. Салом алейкум алейкум. Бифурад каналат обод шава, Ҳайдара қатид бугӣ. Ҳайда Хисрав Сафаров. Ҳайдара бигирам мегӯи қатим. Ашур ашур ба пеш шогирд. Ҳазор раҳмат. Ашур ашур ҳазор раҳмат калом. Гап нест. Иншоалло бо дастгирии шумо бародаромо ба пеш мерем. Навигарии мо зависаи шумо мекунад, дастгирии шумо братано. Гап нест, Ҷурабек, дар номерҳо бинависон, чақчақ мекунем. Гап нест, братан. Меҳробиддин Абдуллоев. Партош, братан, дар имо ку бинемш. Имо да нарава, WhatsApp да партош, брат. Гап нест, насиб калидошона мегирам иншаалло, 4000 соат шава баъд. Ҳалимов Абдураҳим, любой ҷо кор шава мерай. Ҳова ака, ҷоям кор дар нарх навон туғри бигирад, чӣ ване ака? Мерем. Федя Федиор, Федя Федиор. Ака хита шинос ку, иншаалло баъд аз соли нав худо хоҳад кор борон сабуктар мешавад. Пеш аз соли нав пага шаҳр мерам, як панҷ-шаш хонаро барои гулпартоӣ мақсад заказ ғалтидагия бояд корҳоям вора пеш аз соли нав буд кунам, ба ҳамин хотир то соли нав оли зайнитам. Баъди соли нав худо хоҳад бекортар мешавам. Тарафҳои Қумсангир мерай, насиб худо тинҷира бита насиб да боша, агар бекортар бошем, кор бо сабук боша, мерем, чӣ мане? Кори ман ай ғарм, кори ман дар ғарм ай. Гап нест, як кор боро сабук шава, иншаалло худо хоҳад. Ака ман худам қатъи як шогирдам, ба ҳамин вақти ёфтагим ҷамиде сами закасода. Ман пасарасам мекунам ки тезтар закасоро буд кунам мақсад. Бо ай паи дигар заказ шам, ай дигар корбор. Мужик брат, раҳмат. Ова ролики фурӯшӣ дорам, братан. Ролик худаш тоқа 250 сум, қат як дона гулаш 350 сум, брат. Баъд гулои отдел нам дорам. Гап нест, Фирӯзҷон, додарҷон, чи табумон, ссылка канал табумон, ҳозир мепарт, ҳозир мегум бачаҳакоро иншаалло дастгирӣ мекунам. Бачаҳакои навдаромагӣ ҳами лайки главныйро бимонен. Илтимос дам лайки главныйро бимонен, ку як 100 лайк шави эфири мо. Ҳова барои гулзанӣ валик дорум, валики фурӯшӣ дорум, ҳова ҳастай. Раҳмат Ҳабибулло Холиқов, раҳмат, ҳазор раҳмат ака, зинда бошед. Як хона 400 сомон да гул мепартом, ҳамаи чишай хидам, брат. Яки кроми лакзаниш, лакзаниш отдельная. Гули соз дорум, чанд намуд гул дорум. Гули соз бисёрай. Воҳид Ғафуров. Алейкум ассалом. Сози ака, хуш омадӣ. Бародарои ҳамин навдаромагиам лайки главныйро монед, беҳтарин мешавад. Гули созиш, братан, WhatsApp бинависон, суратҳо шароит мекунам. Гулои ҳамин сози нормале ки хадавои ай гул бисёртар ҳамонро заказ мекунанд. WhatsApp да бинависон. Роид мекунам суратоша. Ба киҷора братан заказ мекунӣ гула? Братан ҳамин лакзаниш мақсад лака худат мехарӣ 50 сомона лакзаниш худат мехариш ам 50 сомда лака полный мезанам мака метуман ду слой конкретно. Номером дар любой видеои каналам ҳаст, брат, бидро тамошо ка, номером ай охири видео бугӣ. Номером 901 10 18 14. 901 10 18 14. Клуб гап нест, бача, клуб проблема нест, клуб равон мекунам. Бе проблема. Алик алико. Не, братан, барека гипса кардом зани наоборот срб мия, брат. Ҳеч намекунам, барека бза ҷойботай. Просто река камта қиматай намезананд бисёри хонадорон, не ки река қатъи срб мия. Бародаро, ҳаминҷа 17 нафарем, по-братски медроем, ҳамин Фирӯза дастгирӣ мекунем каналша, видеои беҳтарин дора, кадоми да мошин маъқула мақсад, видеои мошинам мепартоя, баъд сурудои модар, сурудои нав дора, сурудои нағз дора. Як канали ҳамин додарам медроем, дастгирӣ мекунем, бачако. Кадоме медоя подписаться мекунад, дар он комментария бинависона ай канали Сафархон ТВ бо беҳтарин мешава. Иншаалло Фирӯззода дастгирӣ мекунанд. 17 16 нафара, нахоҳад 16 кас 10 тач подписаться накунад. Рост мегӯй, рост мегӯй. Бахшиш агар успед накарда бошем дар сообщение хонӣ, бахшиш агар саволта ҷавоб надода бошем, не ки ҳозир саволте ҷавобаш метавон, бе проблема. Ин мумкин успед накарда бошем хонданда. Бародарои навдаромадагӣ ҳамин лайки главный рамонем бо беҳтарин мешавад. По-братски я дастгирӣ кунен. Шогирдам мегирам, братан, қарибтар боши, қатъим кордам мегирмад, ба кадом корро сар мекунӣ, нафаҳмӣ, мефаҳмонмад, проблема нестай. Мефаҳмонмад, чӣ корро нафаҳмӣ. Баъд бачаҳако ҳама каса ҳамин канали Фирӯз додар медорем, я подписаться мекунем по-братски, я дастгирӣ кунем бародаро. Агар братан сменблок боша, хона гипсокартон бизани, аввал утеплителш ки пеноплекс қатӣ, баъд гипсокартон биза, ҳеч намекуна. Агар потолока дар назар дошта бошӣ, не, аввал шкатурта бика буд ки баъд потолок биза, ки гипс нозукай мақсад, ҳамин шкатура раствораш бипара, тар шава, намекаша. Ҳей гап нест, Муҳаммад, гап надорам ҷодай бачаёча, сози тинҷӣ, ку бидор як чақчақ кунем. Мегирем, мегирем шогирд, чиба намегирам, ба худо ҳозир шогирд дар кора яктая. Нам қариб ёда боша. Бачакои навдаромадагиам лайки главный рамонем бо беҳтарин мешава. 56 лайк шид уже дар 20 минут. Иншаалло ки 100 лайк таваққаф мекунем. Динагиворӣ. Алейкум ассалом, сози хубӣ акай Хуршед. Чӣ ҳол дорӣ ака? Гап нестай бародар, азор раҳмат. Фирӯз ина дар каналат подписаться карда будай бародар. Ова братан, умед хонара шпаклёвка биза, шукуритиш ки дига ягон эмоция, ягон рангиш наза. Ай болош гул биза, ҳам базе мия, ҳам гизала мия. Вақти дар шпаклёвка холӣ гул аз зади конкретно мекашаш, қоқ мешава, лак ай болош мезанӣ, баъд бо гул ҷидо метова рӯшан. Раҳмат, лайка задам. Гап нест, ҳазор раҳмат, акай Хуршед. Гап нест, андале биё как раз ба худо пособник дар кора як табит бурдамеш хизмат як шогирд буд. Вокруги хона кирпичай 1,5 перегородкаҳост. Хунук меябрад танбад ҳамин перегородкаҳоро агар имкониятш боша ҳатман хишти лоиқ қати кладкаш ки барои дару симентблок на карниз зада мешавад, на ягон подставкаи телевизор, ҳеҷ чиз задааш намешавад брат. Ба ҳамин хотир имкониятш бошад обязательно перегородкаҳота кирпичи лоӣ биза ё ки кирпичи пухтагӣ мақсад хишти пухта. Гап нест, Зайнулло, худо тинҷила бита биё соқ саломат иншаалло созиш мекунем. Ва бачакҳоам макаса по-братски як медорем канали ҳами ака ҳамин додарда Фирӯза подписаться мекунем. Акаҷон бахшиш, мо дӯст ҳастем, илтимос акаҷон ҷавоб гардонед, як лайк, як комментарий. Братан, и ҷавоби тира ман гуфтам ку ватсап да бинависон, обязательно ҷавобат метам. Дар коммент нависондан роз бадай. Рост гап, ман худам канал ман нав ҳуй кардагиам, ба худо намедонам як лайк, як коммент, як просмотр чанд қад доход дора ё чанд қад даромад дора. Наиҷа Фирӯз ҳастем, Фирӯза ҳозир Фирӯз ҷавобта мета. Амида подписаться ки любой саволта ҷавоб мета. Бо аймада беҳтари медонам. Наиҷа ссылкаш мондагиай. Нарх потолоки фигурни чанд сумай заданаш? Нархша братан фигура ба фигура дора зависа, не ки ҳами 70 сомон боло ай брат, қати ҳами потолок полный ремонт қати. Шпаклёвка ва ранг ҳамаи чиш қати. Салом, я хонаи 4 ба 3 чанд кирпич мерава? Я хонаи 4 ба 3 братан, охи кирпич ба кирпич дора, кирпичи ҳастай 5 сантиметрай, кирпичи ҳастай 10 сантиметрай. Баландии хонара бугӯ, ҳозир мегӯм чанд дона кирпич мерава ка. Оятулло, баландии хона таку бугӯ. Бачакҳоам макаса хаб кардем ку чақчақ кунен. Алейкум ассалом, Содиқ Ҳакимов, алейкум ассалом. Сози ака хубӣ? Баландии хона брат 1,80 ай. Ягон хона 1,80 ба фикрам намешавад ё ки подвал ай. Фирӯз ина подписчикҳоро бигӣ я 9 нафар дига намекард. Сози Сироҷ, хуби, саломатиёт хубай Сироҷ? 2,80 ай брат. Ина короче 2,80 боша, ҳашта ҳашта ки боша, 10-та, 20-та, 28 ряд мерава братан. 28 30 ряд кирпич мерава дар 2,80, 30 ряд кирпич мерава, дарозиш қати ҳисоб кун, меброям кирпич чандӣ боша. Сироҷ, ҳамҷода боши агар ссылка ҳамин фирӯзмондагӣ да будро подписаться кун, нашоти канал чизе ки бифурад ҳамаи дода дастгирид мекунад. Хеле чӣ нафаҳмидагӣ ман ҳами пурсидам, хеле чиро фаҳмидам. Подписаться ки қатиш чақчақ ки мефаҳмонад бо. Мешава шукр Сироҷ, ҳама сози тинҷа, ҳама ништяк шиштем инҷа эфирда, қай бачаҳо чақчақ карда. Оятулло раҳмат, гап нестай, проблема нестай, любой савол мақсад чӣ стройкае дорӣ бипурс, иншаалло ба фаҳмидагимон ҷавобтон метаҳем бародаро. Проблема нест, ответи. 19 кас шидем, ҳамо одамои навдаромагӣ по-братски ҳамун лайки главныйра бимонем, бо беҳтарин мешавад. Муҳаммад, гап нестай Муҳаммад, я телефони нормальный бигӣ, ман худам канал ҳуй мекунам, канали тира худам мақсад фирода бо реклама мекунам. Дастгирӣ мекунам, проблема нест, Муҳаммад, корҳои беҳтарин дорию, просто канал тавӣ накеса. 19 кас шидем, 20 нафар шидем, аммо одамои навдромагӣ лайк главный рамонем, беҳтарин мешавад ва кадомед ки нав канали мо дар даромадаестен, меҳмонен, ҳатман даромада обуна шен, бародаро, я дастгирӣ кунен. Сироҷ худ ман нишон метам охива чим ни то ай камераи телефоно. Ина худ ман нишон метам, ам свет торикаям, камераи телефоном нитора. Бачако ҳама касами 17 нафаре ҳастем, по-братски медорем канали ами додарда подписаться мекунем. Ҳами додар дастгирӣ кунем, беҳтарин мешавад бо. Май камнизм мешавам, братан. Содиқ Ҳакимов, май камнизм, бародар. Дар камнизм зиндагӣ мекунам. Сироҷ чӣ гап хабари Москва да ку гап зад Сироҷ? 18 нафар эфир да ҳештота нависондан сиз бачако ку як чақчақ кунен. Бачакои ғариб амиҷаем ку чанд нафарен бинависонен. Дута сета бачакои ғариба медонаму боша не. 13 каси дигаш ғариб боша. И Фирӯз додарай, короче, иу Фирӯзи худмо нест, и дигар Фирӯзай. Язайтаки соз нахару нашид. Алейкум вассалом, Салиму. Алейкум вассалом, сози бародари ғариб, хуби, саломатиёт хубай. Ман лайки садума ждат дорам. Ждат кандалем, иншаалло лайки садума худат мемонӣ. Дина я бародарам ждат кард, гуфт лайки садума худам мемонум, успед накард, 101 амон. 17 нафарем, одамои навдромагӣ кадомит агар лайки главныйра намонда бошем, бимонем, бародаро. Ришакӣ сози тинҷӣ, саломатиёт хубае, бародар, ҳамҷиёдаӣ? Мешава, шигр, чӣ ҳол дорӣ? Иншаалло канала бақувват мекунам. Кори соги ман сахт қапидам, каналмам иншаалло бақувват мекунам. Ояндада. Мешава, шигр, Салимов, мешава, шигр, гаштем майда майда ҳамҷода. Кор боро тинҷа, шигри худо. Лайки главныйра, бародаро, гаму сообщение, короче, я бромеса, сообщение я бор икс гам видео да, короче, лайки главныйша бумон, бо ҳам сообщение да чат да бидро, бо сообщение меброя, метавонӣ бинависонӣ. Ашур гумша эфир. Чӣ ба Ашура гумша мегӯй? Бра, умед, кладкаам мекунам, сварчикиам мекунам, братан. Ҳамаи кору согира мекунам. Шигри худо сантехникишам мекунам. Кроме натяжме потолок дигар корҳоша метавонам, брат. Эй, беҳтарин ба худо бачаҳо авқот кардесам. Ништяк бад гап зад. Вақто мо он хел будем вагонда падо чира авқот мекунем, аям кор меояд бефараи авқот кунем, брат. Кам тарак ба азми наё хай. Як рӯз ай навбат мегузара. Меҳробуддин Абдуллоев ма наёфтам. Чата икс к братан Меҳробуддин, ҳамҷа лайк к дизлайк, короче, поделиться ҳамаш мондага, ҳамҷа метавонӣ лайк бимонӣ. Ришаки ай нол хона мекунем, братан, насиб худо тинҷӣ рафта ба вақт ёфтагӣ, ба вақти расидагӣ мекунем, чӣ ба не? Кори ду подписчика оли тамом кардагиам. Агар ҳамиҷода боша, ай реклама иси кори ду подписчик ма буд кардагиам. Хона яташа гил зам, ята дигаша потолок зам, потолокча худо хоҳад мепартом ягон 3-4 рӯз пас каналда. Дилшод Сафаров, ина эфир та меҳмон шидам, агар шинохта бошӣ. Дилшод Сафаров, шинос метовӣ. Дилшод Сафаров, ҳазор раҳмат барои меҳмони шидагӣ. Марҷонӣ, Дилшод Сафаров, Марҷонӣ. Лайк бародар. Рост мегӯям, лайка то поли кабҷиқем бародарои навдаромадагӣ. 74 та лайк шидай. Иншаалло ки 100 та мешава. Ҳова андале ман ҳам як чиликае ки ҳаво будаян ҳамура биҷиқ. Худаш мешава лайк. Ҳазор раҳмат, гап нест, гап надорам, 75 шид. Ҳазор раҳмат калон. Нек ди нагуфта абди Дилшод ном дорам, бахшиш, сози тенҷи Дилшод, бахшиш як бор дига бо. Ҳова барои подписчико скидка дора, 100% скидка дора. Ман телефони ма хирай. Ман ӯро нишон додам, мега наметавон лайк монда. Мешава лайк монда, ҳамун чата икс мекунӣ, лайки главныйра мемонӣ, медурой. Ҳова шогирд мегирем, чӣ ман намегирам? Бародаро, 19 нафар шидем, по-братски ҳами Дилшода ссылкаи мондагишда қатъи Фирӯз медроем, подписаться мекунем, бачако дастгирӣ кунем, ба як ду ситоқа овоз намеброя. Ҳама каса сарҷамъона дастгирӣ кунем якдигарра, беҳтарин мешава. По-братски бидроен ҳами додарда подписаться кунем, бо хубтар мешава. Каналаш канали беҳтаринай. Ашур, ашур, ман бояд 99 лайк монам. Мешава, братан, ждать ки иншалло 99 мемонӣ. Ина Дилшод ссылкаша мондагия, қатъи Фирӯз бидроен подписаться кунем бародаро. Я дастгирӣ кунем по-братски яка. Кадом медори подписаться мекунӣ, номи канали Сафархон ТВ бинависон, сообщение бо беҳтарин мешава. Братан, компрессори худам ба худу нав вайрон шуда, поршен шикастак. Яде ҷо бурдумаш, камтар тари нито ремонтш кардан, худман бояд компрессор бихарам ба худо. Пага шаҳр мерам, бояд як компрессор бигирам. Содиқ Ҳакимов, садум лайка бигӣ. Ҳей, гап нестай. Садум не, ҳазорум лайка, эй гап нестай. 78 ҳами одамои нав даромадагӣ, по-братски бидроин лайк бимонен. Лайки ҳам главныйра монен, 100 чем беҳтарин мешава. 10 нафар шидем бачакоко. Зинда бошӣ Дилшод. Ман ба худо намхеза як сағираи пур аз тои оддиам. Гуфти гапҳо. Бачако ҳаминҷа ду кас ссылкаи канал мондагия, по-братски бидроин як дастгирӣ кунед, 8 нафар шидем, ай 8 ақаллан 4 кас бидро подписаться кунед ҳамин. Ёда беҳтарин мешава. Гап нестай, Салимов ҳазор раҳмат. Фирӯз ҳамҷода бошӣ, на подписаться карда. Салимов дар акаи Дилшод ҳам бидро подписаться ка, беҳтарин мешава. Не, братан, пламае ки установка нокарда боша, не намешава. Акоам қати лайка мемонӣ, қати подписаться. Акоам дошта бошӣ мешава. Мехонам бародар, мехонам сообщениҳои ҳамата хондесам. Намехонем мора, мехонам, мехонам бародар. Бахшиш, агар пропускать карда бошам, бахшиш. Каналкушои проблема нест, братан. Ҳами акоан ҳуйка логин паролша ки бидонӣ. Баъд ами дар аккаунт дар YouTube боло да бидро мой канал нависондагия, мой канал да бидро уҷа мега настройкаша чӣ хел ки туғриш мекунӣ тамом. Ё ки занг бизан мефаҳмонам тарзи ҳуй карданша. Фирӯз Дилшод омадак подписчик ягонта. Бародаро дастгиритон карданд. Ман иншаалло боварӣ дорам ба худо ё мара дастгирӣ карданд дар як рӯз 1000 подписчика гузаштем, шуморам дастгирӣ мекунанд. Гапшо надорам ба худо мужикам. 1000 омад калон ба худо барои дастгиритон. Зинда бошем бачаҳои оча. 14 кас шидем бачако ами де ссылка мондагия. Кадоми подписаться накарда бошӣ бидорем по-братски подписаться кунем беҳтарин мешавад. Салом ассалом. Не братан Фаррух Қурбонов, не ғариб нестам братан, дар Тоҷикистонам. Не ки дар ғарибӣ будам, ай ғарибӣ омадам, депортум кардаян, ҳамиҷа майда майда ҷимида шиштем дар Тоҷикистон. Дар Сокол санг кашӣ на нишон медодӣ. Дар Сокол сангкаширо бародар, номи аккаунтат бародаре, бо бародарат мегум. Инами шкатур мекунӣ братан, шкатура таротар затирка мекунӣ, размер мегирӣ, 10 сантиметр мемонӣ кирпича ё 15 сантиметр мемонӣ, фарқ надора. Отметка мемонӣ, аммо отметкаи мондагӣ дар аил автобула ба қади правилат. Отметка мемонӣ ё ай таҳ ё ай боло сар мекунӣ поён меоӣ, ё ки ай таҳ сар мекунӣ боло мерай. Я арматура камтар каҷ мекунӣ, арматури 10-ра. Правилара дукаса бошем, бо хубтар сахт меҷиқива, ҳамун шкатура таротар хат мекашӣ. Размери ҳамун мондагӣ ё 10 сантиметр ё 15 сантиметр соколни кирпичи мондагира. Вақте хат кашӣ, баъд байноша чандӣ бифорад худат кирпича 20 мемонӣ, дарозии кирпича чандӣ бимонӣ, мақсад хат кашида мерай. Оли я навор мекунам, мефаҳмонам братан. Иншаалло я навор мекунам, тарзи соколни кирпич заданам бо мефаҳмонам. Ина Фирӯз мегӯяд кадоме канал дора ё ки канал ҳуй кардан мехоҳад, обуна шавад, дар комментария бинависона. Мақсад дастгириш мекунам, бо нишонаш метавонам тарзи канал ҳуй кардана. Ман худам ба худо бародаро хеле ҷоша намефаҳмидам, ами Фирӯз ами додар пурсидам. Ба худо ами додар пурсидам, чанд ҷоша худам гуфти гапҳои ами пурсидам, ёд гирифтам. Як савол ман саб хуба ё ҳунар? Ҳардаш хубай братан, ҳардаш. История бародар тамошо кардум, устогида гап нест. 1000 раҳмат Фаррух Қурбонов, 1000 раҳмат, гап нест брат. Зинда бошӣ. Бародар раҳмат. Ҳоли як видео мекунам, обязательно мепартом каналда, бо хушрӯ мефаҳмонам, иншаалло ки мефаҳмем бо. Оди кардам мефаҳмонам тарзи кор кардча. Ка карда дерева зада метавонӣ? Кара дерева зада метавонӣ? Кара дерева рост гап ролша доштам, ба ранг мезадам. Не ки бояд тамошо кунам, мезадам. Чӣ бане иншаалло гуфти гапҳо ман устои конкретно гуфти гапҳо набаромадам. Ман дар Москва кор кардам, ёд гирифтам, баъд устогира сар кардам. Мезанам, чӣ бане? Бародарам ссылкаи Фирӯз мондагия қатъи Дилшод бидорен, я дастгирӣ кунен. По-братски да. Ҳама каса якдигарро дастгирӣ кунем, бо беҳтарин мешавад. Тоҷик тоҷик худша дастгирӣ кунад, ништияк мешавад. Ба худо гап то надорам. 11 кас, 11 одам. Касоне ки нав медроен, аму лайки главниро монен, беҳтарин мешавад бо дӯстон. Илтимос дорам, медромаден, аму лайки главниро монен. Молодец, дастгирӣ мекунем. Гап нест, 1000 раҳмат Иззатулло Сафаралиев, 1000 раҳмат ака, зинда бошӣ. Ба худо гап то надорам барои дастгиритон. Ҳамат миннатдорам, по-братски конкретно дастгирим карден, 1000 раҳмат ба худо. Ман худам италиша ждат надоштам, дар як рӯз ду рӯз 1000 подписчика бигзарем, гуфти гапҳо. Гап нест, зинда бошем бародаро, маро дастгир кунед, ҳамат миннатдорам ба худо. Гап то надорам, не ки ҳами ҷа Фирӯз додар ссылка мондагия бидорем дар канали ҳамиам подписаться кунем, беҳтарин мешавад. Ҳазор раҳмат, Салимов, ҳазор раҳмат, калон, зинда бошӣ, бародар. Гап нест, бародар, зинда бошӣ, ҳазор раҳмат. Мо ҳамамон бо дастгирии якдигар пеш мерем, бародаро. Ҳазор раҳмат, зинда бошӣ, акаҷон. Абу Ҳусайн, ҳамин лайки главныйра бимонӣ, бо беҳтарин мешавад. 10 нафар ши. Иншаалло видеои бисёр мепартом. Аҷеси видеои нави дар нав мепартом, худо тинҷӣ рабта. Ҳар рӯз иншаалло видео мепартом. Манучер Сафаров, зинда бош, ака. Ҳазор раҳмат, шумо ҳам зинда бошем, бачако. Ҳунар беҳтарина, бародар. Мансаб як рӯз як рӯз мерава, ҳунар не ки як ҳаёт қатъӣ то мурдан та мемонад. Гап 100%, брат. Ҳазор раҳмат, 84 лайк худат монди, гапат надорам, ака, ҳазор раҳмат. Теҷика дар свет то соатҳои 9:30 мешавад. Уже 10 шиде намурдай. Рост мегӯй, имрӯз что-то свет намурдай. Агар 9:30 да мекиштаниш, ина шаб соатҳои 9:30 да киштанаш. Биги дега. Деги холиро чӣ кор мекунӣ, Сироҷ, охир мегириш? Як бори зиёдтӣ. 12 нафар, 85 лайк. Бародаро, кадомед ки наомед рӯи эфирда, агар каналда подписаться карда набошен, ҳатман бидурем подписаться кунем, бародаро. Мешава кавлес қати ягон чи будагиша мебурорем. Зиёдулло ҳеч не, ака, ҳамиҷа шиштем қати бачаҳако чақчақ када, майда майда. Вазмин Казан. Биги дега, бача. Бародар, вагонка ба худо дар Москва задагим, Тоҷикистонда оли вагонка вообще назадам, не ки мепурсам квадратча, иншаалло бо ай нарх навое ки во меган арзонтарак бо мезанем. Проблема нест, не ки Тоҷикистонда оли то ҳозира вагонка назадам. Ламинат задагим, вагонка назадам Тоҷикистонда. Содиқ Ҳакимов, раҳмат, акаҷон, ҳазор раҳмат, шумо ҳам зинда бошед, ҳамаи шумо зинда бошед, Худованд ҳаматонро нигаҳбон бошад, дӯстони азиз. Кадомед ки наомед рӯй, ҳамин ссылкаи Фирӯз мондагида бидурем, бародаро, по-братски як подписаться кунем, бо беҳтарин мешавад, ҳамин додарро дастгирӣ кунем. Дар каналаш видеои хуб дора. Салом, салом. Дар бозор чанд сум мекардад? Насиб боша, пагах шаҳр мерам, худо хоҳад, Султони Кабир дар нарх навора интересовать мекунам, камера мекунем, иншаалло пешкаши шумо мегардонам як ду рӯз пас. Баъд нарх навои вагонка ҳама чиро мефаҳмед, бародаро. Намедонам ростга, бародар, дар бозор чанд сум, ине ки мепурсам ҳатман. Теҷика да, братан, кору бор созае, кору бор не ки қарз қатъия ҳамиш безеба. Кора буд пеша корра сар кардан, мега сума тайёра, яка биё кора биза, сума биги кора буд мекунӣ, ягон ҳафта пас, ягон моҳ пас ҳам хеле медавонанд, сума канда канда метаҳанд, баракат надорад баъзеаш. Ова нарх шаҳрона чемай Москва дар Тоҷикистон. Иншаалло, бародаро, агар ҳамин подписчикҳо шумо бихоҳед, нарх навои бозорам интересовать мекунам, камера мекунам, каналда мепартом, агар шумо розӣ бошед. Ҳамаи кори ман зависит аз шумо мекунад. Агар кори устогӣ бигирем, погизда кори устогиро каналда фақат мепартом. Не ки камкам нарх навои бозорро бигирем, нарх навои бозорам мепартом камкам, агар розӣ бошед. Ҷада 9 касема, кадомед ки розӣ бошӣ, мақсад дар комментария бинависонед, иншаалло мепартоем. Гап нест, бародар, ина як кас худат. Гап нест, иншаалло камера мекунам, мепартом. Алейкум салом. Зинда бошем бачакои моҷиро. Зинда бош ака, номерои имо ватсапта равон кун. Дар эфир номер нависонда наметавон братан, не ки каналам да бидро, любой видео да номеро мондагиай, ҳамун номеро да ватсап имо ҳамаш ҳастай. Ина як борга номерома бо мегум 901 10 18 14. Ҳеҷ не тинҷиай братан. Те инҷаи Тоҷикистон ягон гап хабари нав нест рӯзка. Фазлиддин. Гап нест, ина ду кас розӣ будай. Нарх навои бозорро иншаалло камера мекунем, мепартоем, пешкаши шумо мегардонем бародаро. Раҳмат, раҳмат Амриддин Сабуров. Гап нест братан. Брат, блока чанд сумӣ мезанӣ? Братан, ҳозир блока а 1,80 боло задесам, простой шаву поён не. Сар як дона блок. Подпрошивка 2 сум то 2,5 сума задесам подпрошивкара. Ай 2,20 то 2,5 сума. Ҳова братан, душанбе кор шавам, ина пага гулпартоӣ мерам, худо хоҳад пага агар бегаҳ бизанам гула, иншаалло эфир мекунам, шумо мебинед тарзи гулзанира, не ки рӯза бизанам, рӯзам эфир мекунам гулзанира, сар метам тамошо кунед, агар вақт дошта бошед бачакои ғариб. Шарифзода, салом мардум. Алейкум вассалом, хуш омадӣ. Ёздаҳ касем, 86 лайк. Бачакои навдромагӣ ҳам лайки главныйра монем, беҳтарин мешава. Бо 100 лайк шава зур мешава бачако. Алейкум вассалом, хуш омадӣ апаи Фархунда. Сози хубӣ? Не, дер накарди апаҷон, биёли вақте мо баҳ зурем. Хуш омадӣ апа. Чӣ ҳол дорӣ апа? Насрини ҳама хубай? Бачако одамо кам шидесай. 9 8. Алейкум вассалом. Сателои короче фасади шуба а 125 сум сар мешава бародар, то 170 сомона ҳастай. 220 сомонаш то 250. Мешава широнаи Аллоҳ, ҳама соз тинҷа апа Фархунда, ҳама шукри худо созай. Ҳозира шуда. Бачако 7 кас мондем. Пок за сад эфир мо ғалтид ку. Братан, 20 литраш 10 квадрат гуфтагия. Танаи сатилда ҳамашон квадратош нарисондагия, чанд квадрата мегирад. 10 квадрат гуфтагиша завода, не ки 10 квадрати пуррара намегирад бародар. Баъд зависа штукатура мекунав, не ки 10 квадрати пуррара намегира. 9 квадрат 8 квадрата мегира. Ман компрессор қатӣ мезанам, 9 квадрат 8 квадрата мегира. Бародаро, ҳамин Фирӯз ссылка мондагия, медроем, по-братски я дастгириш мекунем. Каналаш канали беҳтаринай, наворои хуб дора. Алейкум вассалом, сози брат, хуш омадӣ, биё ку чақчақ кунем. Вақти одамо камай. 90 лайк шид бачако, иншаалло ки 100 лайка мегира, худо хоҳад. Динагӣ бори эфири мо иншоалло соҳиби 100 лайк мешавад. Саломат бошӣ ака, зинда бошӣ брат. 12 нафарем дар эфир. Ку бачако чақчақ кунем, чӣ ҳол дорем, ягон савол битенем, ягон чӣ гап кунем. 14 кас шидам. Одамои навдаромадагӣ по-братски ҳам лайки главный рамонем, бо беҳтарин мешава. Алейкум вассалом. Сози брат, хуш омадӣ. Бохтар ТВ, хуш омадӣ братан. Ачако ҳама каса хаб кадаен. Салому алейкум ҷаха. Алейкум ассалом. Мешавад, шукри худо акас созем, тинҷем, шукрона Аллоҳ, гаштем майда майда ҳамиҷода. Ман дар Фархорум, Бохтар ТВ, дар Фархорум братан. Не брат, ман ай Фархорум, дар Фархор зиндагӣ мекунам, не бисёртар шаҳр даем ҳисоби ҳамин кору борон. Дар Фархор братан, Бохтар ТВ, дар Фархорум. Ҳей, зинда боши апай Фархунда. Ҳама каса мара гӯш дорен, зинда бошен. Одамои навдаромагӣ ҳам лайки главный рамонем, беҳтарин мешава. Умедҷон Салимов, ай гап нест, ҳазор омад, Россия квант подписаться гап боши. Гап нест, ҳазор омад, зинда бошӣ, ба худо гапат надорам. Зинда бошӣ, ҳазор омад барои дастгирит. 901 10 18 14 номером кор мекунад, канамиҷа гирёна эфир даромагиам. Барои эфир дар ҳози код да мемонам, чӣ хеле занг мезананд, занг мезананд, интернети ман меимбра, эфир бо меимбра, ай нол медора, ба ҳамин хотир код да мемонамаш. Не ки дар WhatsApp имо бинависон, иншаалло ҷавоб метам братан. Гап нест, ремонтш мекунем, проблема нест. Дар WhatsApp-ам бинависон, номерои 901 10 18 14 дар WhatsApp имо дорам. Бинависон, чақчақ мекунем ака. Чӣ хеле ремонт кардан дар кора бигӯ, чақчақ мекунем. Алейкум вассалом. Квадрати шикатура братан, ҳози хунукай, мақсад гарм нест, 15 сомонӣ задесан. Бачакҳои навдаромагӣ ҳамун лайки главный рамонем, беҳтарин шава. 92 лайк шида, иншаалло 100 лайка вақаб мекунем бачако. Фасад ака д намуд мезанӣ, мақсад компрессор қати мезаниву бо вали қати, шпатели вали кабишни қати мезанӣ. Компрессор 30 сомонӣ то 25 задесем братана. Ана вали қати ай 15 сум, 15 14 ҳами хел задесем. Гап нест, Сироҷ, иншаалло саҳар чақчақ мекунем WhatsApp-да. Худо тинҷӣ рабта. Рост мегӯям, ҳамон лайка бимонем бародаро, 93 та шидем, ҳамон лайка бимонем, 100 та шава, беҳтарин мешава. Не, ба компрессор расход бисёр намешава бародар, ба компрессор ҳам ба зеб меояд, ҳам расходаш камтар мешава, чем шпател. Шпател қай палубом мерезонӣ ака, ба компрессор не ки намерезонӣ. Бачако 14 касем, ҳамин ссылкаи Фирӯз мондагӣ додара медороен, як по-братски дастгирӣ кунем бародаро. Кадоми медори подписаться мекунем, бинависон ай номи канали Сафархон ТВ, бо беҳтарин мешава. 95 лайк шид, 5 лайк монд. Андалеб ҳамиҷода боши, ждат ки 100 лайк ҳам мемонӣ худат. Гап нест Умедҷон, гап нест, зинда бошӣ ака, ҳазор раҳмат, хуш омадӣ. Ба ҳазур хоки шаби хуш ака. Алейкум вассалом. Садама мондам. 96 та шида братан, садма кам тарак бес мемониш иншаалло. Фирӯза подписаться ка боши, Сироҷ дар он комментарияш бинависон любой видео шуда ки мақсад дар канали Сафархон ТВ подписаться кам бо беҳтарин мешава. Эй братан ҷон, гап надорам. Фирӯз ина агар ҳамҷо да боши подписчико нимаш нависондаям, ба фикрам комментарияда нимаш нависондагӣ нест, ҳам хеле ссылка подписаться кардаян тамом. 14 нафар шидем ку. Ҳамин 6 лайк дига намераса бародаро, одамои навдаромагиам лайка бимонем беҳтарин мешава. Аналев ҳамҷо даи? На бача бинависон ягон чӣ ку, садум лайк 18 ки 6 дига мон. Не братан, ба валик безеб намеоя, валик қатиам соз меява, не ки чемай валик бо компрессор қати гилш мемонӣ, ба зеби бад меява. Вале ман я видео коротко аги партофтагиам, я проблема ши телефон дар рост гап тарзи коркардиш удалить шидаг, не ки дар ҳамун тайёрша камера каги партофтагиам дар канал. Бударо тамошо ки чӣ хел ба зеб мея, бо я фасади дига дорум, валик қати задагиам, хонаи деэтажара пеша задагиам, ӯрам бинед чӣ хел мея дар рӯш. Раҳмат акаҳо ба ҳаматон. Гап нест, апай Фархунда, ҳазор раҳмат калон миннатдорам. Ба худо дар ҳамин ҷаи ҳами қашбаҳсай апаҷон. Ҳазор раҳмат калон. 17 кас шидам. Ама одами навдаромагӣ лайки главный рамона, иншаалло сата мешем. Номером 901 10 18 14. 10 18 14 901 қати любой видео канал дар будро бародар, ҳамун дар охири видео ё ки аввали видео да мондагиам номером. Метавонӣ имо WhatsApp да нависонӣ. Комментария мондам Фирӯза. Гап нест, Сироҷ, ҳазор раҳмат. Иншаалло садам мегзара, андалеб рост мегӯ, иншаалло садам мегзара. 18 кас шидем, ҳамин одами нав. Тамоми навомагӣ бимонам бо беҳтарин мешава лайка. Монда бошен агар, ҳазор раҳмат калон барои дастгиритон. Ҳамин омадаантон барои мо басе, ҳамин эфирда медароем ба худо. Гаптон надорам, ҳазор раҳмат барои дастгирӣ. Ва бародаро ҳама каса ҳамин Фирӯза як дастгирӣ мекунем. Дар каналаш подписаться кунем, беҳтарин мешава бародаро. Рост мегӯяд ина яка ҳама каса бо дастгирӣ якдигар пеш мерем ба худо. Бачаҳо ҳамин Фирӯза ҳама каса як дастгирӣ кунен. Дар каналаш бидроем подписаться кунем, бо беҳтарин мешава. Ба худо подписчико ай ҳама миннатдорам, ба номи худо гаптон надорам. Зинда бошем бачаҳои оча. Ҳама да пав хоҳар акав додар, ҳама зинда боше. Ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Ба ҳазора расидем, гаптон надорам. Ҳам қашбасай, ҳазор раҳмат калон ба худо барои дастгиритон. Раҳмат Умед Абдуллоев, раҳмат, раҳмат панод ба худо, шаби шумо ҳам хуш. Гап нест Сироҷ, панод ба худо. Бачаҳо ҳама каса як дастгирӣ кунед, ҳамин эфири мо 100 лайк шава беҳтарин мешава. Динагӣ бори 100 лайк бигира. 19 касем бародаро, одамои навдаромагӣ ҳамин 99 шиданд, алеф садум лайка бимон. Ҳамин ҷода боши агар. Дастгирӣ мекунем, баъд хонаҳомона бепул ремонт ки гап нест. Иншаалло. Сиёвушов инҷа нависонда ки биё бародаро як бозӣ мекунем, подписаться кунед мара, ман подписаться мекунам. Рост мега ҳама каса кадомит канал дори ссылкаҳо тарой кан, ҳама каса якдигарро дастгирӣ кунем, беҳтарин мешава. Мешава шири худо, ашур ашур корос соз мешава шири худо. Бародари на хидма бо нишон метам, просто камера телефони ма шикастагӣ, экранаш камтар нито. Баъд свети созам надорам, хирай. Осе ба пеш, бачакҳои осе ҳамҷа бошен, дастгирӣ мекунем ҳама каса ба пеш. Ҳазор раҳмат. 101 лайк шид, ҳазор раҳмат, гаптон надорам бачакҳо. Бачако ҳамиҷа ду кас канал дошта медроем по-братски я дастгириш мекунем. Диловар, нархи шпаклёвка ака потолок 14 сомонӣ задесам, 14, 15, 16 ҳам хел задесам, ҳар кака ҳар нарх задесам, не ки ман худам шахсан потолока 14 зесам, стенара 12 сум то 10 сомона. Рост мегӯянд, яка олимои тоҷик муайян карданд, ки барои дастгирии анами яка лайк бишхен. Рост мега, ҳазор раҳмат, гап надорум ака. Як кас занг зади эфирда камтар я 5 минутара биромадема, мада ключ яка. Ҳозир акаҷон ключ метун, проблема нест я бача, биги калитайна. Ҳей, успед ка боши гап нест, ҳазор раҳмат. Садам лайка худат монда бошӣ. Алейкум ассалом, мешава шикри худо сози хуби яка худат. Номером 901 10 18 14. 901 10 18 14. Ашур садам ама монда мега. Бародарои нами ака як ссылка мондагия бидроем по-братски дастгириш кунен ва одамои навдаромагӣ лайки главный райото наброрен. Ва касоне ки канали мо дар нав даромадесен, ҳатман подписаться кунен бародаро по-братски да. Ҳеҷ не акаҷон, ҳаминҷа эфирда чақчақ ка қатъиян бародаро шиштем. Рӯзона дар дами зиндагӣ, кору бори зиндагӣ, шав камкам эфир мекунем қатъиян бародаро, чақчақ ка мешинем. Айҷаси иншаалло ҳар шав эфир сар метам. Худо тинҷӣ рафта. 104 лайк шидем. Бачакҳои навдаромагӣ ҳам лайки главный рамонем беҳтарин мешавад. Ами Ашура рост гап худмам нашинохтам. Ашур, Ашур шиносая гап нестай. Бародар чӣ кор биту? Нафаҳмидам ин гапта братан. Гап нест ака, ҳазор раҳмат, ба худо гап надорум, ба хотири ман подписаться ака бошӣ. Гап нест бародар, зинда бошӣ. Гап надорум ба худо. 104 лайк шида. Вай, 107 лайк шид уже. Алейкум ассалом. Трансит, алейкум ассалом. Гап надорум ба худо, ҳазор раҳмат, ад души, зинда бошӣ бачаи оча, ба худо гап надорум барои дастгирит. Ай ҳамад ба худо миннатдорам, ҳазор раҳмат ҳамада. Ашу подписаться катила. Иншаалло мешава, иншаалло худо хоҳад мешава. Ҳамаш оса-оса, ҳам 5 лика яке бора дар даҳан дохта намешава. Иншаалло ҳамаш мешава оса-оса. Ҳазор раҳмат трансит, 105 лайк бидам. Ҳазор раҳмат, гап надорум. Алло, Фатулло Давлатов, алло. Фирӯз додарам ҷода бошӣ, намега тудам подписаться кардам. Бародарҷон, ман ҳамин корҳои усогӣ мекунам, малярни мақсад абделкаи дуруни хона. Барои ҳамин усогӣ чақчақ дорем. Именои усогӣ не, қатъиян подписчико ва бародаро чақчақ дорем, а души братан. Кадоми нав дуромаям лайки главный рамона беҳтарин мешавад. Хусрав Сафаров. Алейкум ассалом, сози Хусрав, тинҷи саломатиҳо хубай. Ва ёд дорам якум одами дурум абди худат будӣ, гап надорам ба худо, ҳазор раҳмат, якум одам эфирда дурум абди худат будӣ. Фарқ надорад, потолока стенаи мақсад любой кори устогира мекунам, братан. Як бист баландиш бошам, 5 сантиметри хати ҳисоб ки туғрӣ бигара, агар 5 сантиметри мон хиштота баландиш, агар туғрӣ нагирад, даҳиш бимон. Даҳи да 12 кирпич меяд. Закариё Содиқов, як гумшати захмақ. Гап нест, бародар. Ҳаминҷода мо хизмат даем. Устои тунукакафон не, акаҷон, ман устои тунукакафон нест. Ман рост гап ӯ корро накардам конкретно. Накардам, ӯ корро накардам, накардам мегум. Намегум ки метавонам. Гап нест, ай Фирӯзҷон, зинда бошитам. Мешавад, шукр, Хусравкор боро майда майда шидеста, шукронаи Аллоҳ, майда майда гаштем. Гап нест, ака, 100% ҳазор раҳмат. Ами ке номта мегуфтӣ, бо беҳтарин мешид, бародар. Салом алейкум, сози хуби вахшвандам. Алейкум ассалом, мешавад, шукронаи Аллоҳ, созем хубе шумо. Мансарни хонара, братан, аввал стекловатои ҳо пашми савзаку амура биза утеплителка степер қатӣ, баъдан пеноплексҳои замокдори сир худ монда қиматай не ки намуд сафедои обычный қатӣ ам утеплителеш ки бо болои пеноплекса як слой дига фолгаи сафеди ғафсар биза, баъд вагонка қатӣ ё ки гипс қатӣ, фарқ надорад кадомиш қатӣ мефорад, обшивка ки гарм меояд. Эмулсия бародар 4 сомонӣ ай 4 то 5 6 задестан. Эмулсия обычныйра фарқ надорад, дуруни хона беруни хона, бародар. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Алайкум ассалом. Бо сабр теҷе. Гап нест, акаҷон, ҳазор раҳмат. Брат, чидан подписаться кардам. Ҳазор раҳмат, гап нест, иншаалло ман медорам подписаться мекунам. Як комментария бинависон, медорам иншаалло подписаться мекунам. Сайти мара бугу ай мара. Фатулло Давлатов, сайти мара бугу ай ман сагуя. Ссылкаи канал табумо, бародар, охи. Ҳова Хусрав, канали хидмай. Канали паст, яъне хидмай. Рухшод Каримов, дар Фархорам, бародар, Фархор даям. Номером 901 10 18 14, 901 10 18 14. Любой ами видеом да бидроен, бародаро, номером мондагия дар охири видео. Бародар Фатулло Давлат, фоли подписчикота нигаҳ ки баъд эфири туӣ мешавад. Як ябора эфири туӣ намешавад, бародар. Хондестам, бародар, ососа хонда омадестам як лав. Бародаро, ҳама каса ҳамин Фирӯз додар ссылка мондагия бидорен дастгирӣ кунен. По-братски, да. Уже видеои мо 3-1 шида, ку лайк 6000 омад, гап нест, миннатдорам, бародаро. Сафархон маем Қосим, сози хуби, саломатиҳо хубай. Ҳамин хел брат. Ова, братан, то подписчикот нахеза намешавад. Баъд Фатулло аймада сосар наи Фирӯз медонам. Бидурем ба худо бипурси, каналша подписаться, комментарияда бинависонеш, любой саволтона ҷавоб метаҳад. Бидурем бачаак соза, ба худо любой саволтона ҷавоб метаҳад. Бидурем подписаться кунен, канал ҳуй кардан мехоҳен ё ки ягон секрет канала фаҳмиданам бихоҳен, ами додар ҷавобтон метаҳад. Бидурем дастгириш кунен, иншоалло шуморо дастгирӣ мекунад. Айма 350 кас шид, ҳуй набуд эфирам, 1000 кас шид, баъд эфирам ҳуй шид. Шахсан айма 1000 одам ҳуй шид. Сиёву шоу ссылка мондагия, бародаро, ҳама каса медорем дастгириш мекунем. Мешава, шукри худо, кор боро майда майда шидиса, шукронаи Аллоҳ. Подписация хона. Чи? Потолоки хонаро ки ду этажа. Потолоки хонаро ки ду этажаги шумо изоляция? Изоляция не потолок, нафаҳмидам, бародар, рост гап, дешабор гап, рост гап нафаҳмидам. Фирӯз як додарай намиҷа ссылкаи каналаша монда, бидуроем, подписатсияш кунем, дастгириш кунем, бародаро. Чӣ саволе дорӣ, ам яка ҷавобат метавам. Абубакр Нуробод, сози ака. Меша, шукронаи худо, сози сенҷи, бародар, худо саломатиёт хубай. Бо сабр теҷе ба пеш кава фон ютуба. Гап нест, ҳазор раҳмат, братан, ҳазор раҳмат, гап надорам. Аммо ролики Абуизаниро агар дар назар дошта бошӣ, шӯҳрат, короче, ролики гулзанӣ меган, ура насадкаҳош отдельно мефурӯшанд, худша отдельно, худаш 250 сум, насадкаҳош 800 сум то 170 сомона. Завис ай гулош мекуна. Ҳова ай ҳама ай ҳазор тови меша эфираш. То монетизатсия нашава, хуй намешава. Ҳазор шид, ҳуй мешава. Гап нест, братан, ссылкаи канал табумон бидуроян тамошо кунанд охи Фатҳулло Давлатов. Номером 901 10 18 14, 901 10 18 14 номером. Брат, экрани телефони ман шикастагия, рост гап, ба худо хирам метова, бо светомонам нитоай. Не, хелиш кунем, бо камтар тозатар метова. Братан, ту чӣ хел канал дорӣ? Нав истифода бурдеста бошӣ, бидро ҳамун мои канал да бидро пок рафтан копировать ки дар болои нами сообщение биё биҷиқ, вставить ки худаш ссылкаи каналат меброяд, баъд отправить ки, бародар. 11 кас монем. 112 лайк. Одамои навдаромагӣ ҳам лайки главныйра монем, беҳтарин мешавад, ва касоне ки нав даромадем дар канали ҳамин Фирӯзи Сиёвушо бидроем, подписатсия кунем, дастгирӣ кунем амира, бародаро. Насим ТЖ, салому алайкум. 4000 соат ҷамъ карда бошӣ, гап нест, ба худо, гап надорам. Ман 90 соат ҷамъ кардам, не 1000 подписчик зиёд дорам. Насим ТЖ, алайкум вассалом, зинда бошӣ, ака. Гап нест, Насим ТЖ, гап нест, миннатдорам, ҳазор раҳмат калом, ба худо. Ай ҳамат миннатдорам, бачаҳои оча, гапто надорам, ба номи худо. Конкретно дастгирим дорен, ҳазор раҳмат калом, ба худо. Ҷон, дар паноҳи Аллоҳ бошӣ. Меҳрубон хайма, бародар. Гап нест, яка, ҳазор раҳмат калом, паноҳ ба худо, миннатдорам, якум одам худо даромад бошӣ. Даромада будӣ, шаби хеш, паноҳ ба худо, алло даем бо эфирои ояндада. Ина Фирӯз нависонда, ки чӣ хел бидро каналта мақсад копировать ка. Бидро ҳаминҷа Фатҳулло Давлатов, бидро копировать ка. Гап нест, ҳазор раҳмат, братан, зинда бошӣ. Бародаро, ҳаминҷа ду кас канал дорад, 10 касен. Агар имконият чӣ боша, бидроен ёда по-братски дастгириш кунен. Кадом медрои подписка мекунед дар комментария, дар любой видеоша мон якамта бирава, комментарияша бинависон, ай номи канали Сафархон ТВ беҳтарин мешава. Сиёвушов ҳаминҷа канал дорава, Фирӯз, бародаро, бидроем по-братски дастгириш кунен. Сиёвушо и Насим нависонда, Насим ТЖ нависонда, ки ту ба ӯ видеои дизид бефоида заявкароӣ мекунӣ. Насим ТЖ, ссылкаи канал та бимон, бародар, охир рекламаш кунем кам-кам, канал та бимон, иншаалло бародаро дастгирӣ мекунанд. Ай бародаро, ман 100% боварӣ дорам, иншаалло дастгирӣ мекунанд. Фирӯз ҳамиҷо да боши, ма да як банел соз кардам дар кор. Барои главни канала ягон сурати нормал, ягонта нормални соз кунем, бимонем, бо беҳтарин мешавад. Агар битонӣ соз кард, Фирӯз, баъдам ватсап да бинависон, ягон сурат дроӣ кунам. Якта конкрет намада соз ку барои канала главниша. Насим ТЖ, ссылкаи канал та бимон, бародар. Брат, касе мада подписаться мекунанд, дар комментария нависам, ман ӯам подписаться мекунам. Абубакр Нуробод, ссылкаи канал тарои ки бародар бинанд, ай через ссылка бидроян бо хубтар, ай ки хел медроян, ай эфир покиза меброян мераванд. Через ссылка дига ай. Ҳова Фирӯз додар на WhatsApp да бинависон, додарҷон, ба худо ягон сурати нормални бимонам каналда. Худат медонӣ ки ман уқа канала конкретно намефаҳмам, ака нав кадагӣ ман. Ина Насим ТЖ ссылкаи канал шамонда, бародаро, 6 касе, ҳами 6 кас сета блогерен мақсад. Ҳами бидроен дар канали ҳами подписаться кунем, беҳтарин мешавад. Дар Насим ТЖ, дар Фирӯз, дар Сиёвушоҳ бидроен подписаться кунем по-братски. Камолиддин Азруллоев, салому алайкум. Алайкум вассалом. Соз яка, хубӣ, хуш омадӣ, якаҷон. Одамои навдромагӣ ҳам лайки главниро монем, беҳтарин мешавад. Бародаро, ҳаминҷа 3 касе, 7 касен, 3 кас канал дора, бидорем по-братски я дастгиришон кунем, бародаро. Абубакр Нуробод рост мега, ба худо ҳамдигар ҳами мо тоҷикем, ҳами тоҷики худмон дастгирӣ накунем, дигар кира дастгирӣ кунем? Ҳозир як калазар ягон видеои камтарак чӣ партоя, ҳама каса тамошо мекунем, лайк мемонем, ё ки ягон духтарак. Бачако, по-братски ҳами гуфти гапо хитон хитон авручат кунем, беҳтарин мешавад. Бидорен ҳами ссылкаҳо да подписаться кунем, аҷоибот мешавад. Абубакр подписаться кардам, мега Сиёвушо. 6 касем, бародаро. Одамои навдромагиам лайки главниро монем ва дар ҳамин ссылкаи мондагиҳо агар бидорем подписаться кунем, бо беҳтарин мешавад. Дастгири якдигар бошем, бо хубай. Фирӯз, ҳамин сообщество баъд ай 500 соат ҳуй мешавад. Муҳаммад, мани подписаться кардам, гап надорам, Муҳаммад, худ дигаи охи. Братан, потолок ай 70 фигура боло, ай простоиша ай 45. Простоиша 45 мизесем, полный ремонтш қатинеки. Ман ина 1000 подписчик зиёд дорум, сообществоам гирё нашида, Фирӯз қати Насим чӣ ба? Бояд сообщество гирён шава ку. Баъзе одамо мегӯянд 500 соат усу гирён мешавад. Як-ду се ҳафта пас худаш кушода мешавад. Значит, ягон моҳ пас сообществои ма гирён мешавад, ҳа? Замонавиро, акаҷон, фигураро дар назар дорӣ, ай 70 сомон боло, акаҷон, завис ай фигура мекунам баъд. Баъд не ки ака ман шпаклёвка ва ранг ҳамаи чиш қади дар назар дорам, потолока 70 сом. Мешава оли пага. 3 рӯз шид, подписчикои ман 1000 зиёд тайне ки подписчиком эй сообществоам гирён нашид, значит баъд ай як моҳ иншоалло ки гирён мешавад. Ҳо, значит Фирӯз баъд ай як моҳ гирён мешавад, ҳа? Иншаалло як ҳафта не моҳ ждать мекунам. Главное ҳами сообществоам ҳуй шава, беҳтарин мешава. Муҳаммад, ҳамиҷовода бошӣ, ӯ аппарати ӯ акара харидам, Муҳаммад. Транзит, раҳмат, гап не, зинда бош, акаҷон. Шаҳр насиб худо тинҷӣ рафта саҳар мерам, Муҳаммад. Ду хона, дута, сета, чор хонаи гулпартоиш бояд бирам. Иншаалло ҳуй мешава, Фирӯз, рост мегӯӣ, худо хоҳад, иншаалло ҳуй мешава. Муҳаммад, ям медрои, ям меброи, ку гап за? Акай Фирӯзҷон, родной, як видеои мара сообщество ка. Бародаро, ҳамин ссылкае ки мондагиай, бидонем, подписаться кунем, беҳтарин мешавад, дастгири якдигар бошен. Насим Теҷе, ягон видеои марам да агар сообществоат ҳуй боша, ягон видеои марам ҳамин сообществоатон да мақсад сообщество кунем, бо беҳтарин мешава. Қатъи сиёвушо ҳартон ҳамон видеои мара сообщество кунем, ягон видеои мара беҳтарин мешава бо. Видеои марам, Насимҷон, ту ҳам мон сообщество да. Ова рафтам, худо хоҳад, телефон мегирам, я телефони конкрет намегирам, Муҳаммад, ака нашид, ба худои телефоном афгори бадай. Гап нест, ай транзит, ҳазор раҳмат, гап надорам. Акай, апай, додари, хоҳари, гап надорам, ҳазор раҳмат барои дастгирӣ. Видеои мара, нави мара, Насимҷон, туро мон сообщество да. Ки ҷо шидем, бачаҳако, ку чақчақ кунед. Ягон одами нав боша, агар ҳамун лайки главный рамона, беҳтарин мешава. Ҳашт кас шидем. Абубакр, ссылкаи каналта бимон, иншаалло бачаҳако дастгирӣ мекунанд, ссылкаи каналта главный бимон. Насим Теҷе, ҳамиҷовода бошӣ, агар ҳамун ягон видеои мара обязательно сообщество ка, бо беҳтарин мешава. Гап нест, Фирӯз, ҳазор раҳмат. Кам мешава, зинда бошӣ. Иншаалло мешава, ҳамаш оста-оста мешава, братано. Панҷ лика як якбора дар даҳан дохта намешавад. Гап нест, Фирӯзҷон, зинда бошӣ, гап нест, ҳазор раҳмат. Як видеои нав партофтам, потолок где-то чанд секунди ҳаст, як шорт сури партофтам, ҳамура сообщество ка, бо беҳтарин мешава, Фирӯз. Ғариб бачаи ошиқ, гап нест, ссылкаи каналта бо, иншаалло дастгирӣ мекунанд. Фархунда, ҳазор раҳмат. Не, иншоалло худо тинҷӣ рафта, худо мерам шаҳр, мегирим як телефон, худо хоҳад. Иншаалло мегирам, ман бисёртар ба ҳамин компютерам каналома монтаж мекунам, мақсад видео пидео мепартом, рост гап, телефоном камтар афгорай, бо экран шикаст якбора. Вақт шавандам, ова шукронаи Аллоҳ, подписчиком зиёд шидесай, шукри худо зиёд шидесай. Гап нест, ака, ҳазор раҳмат, Фирӯз додар, ҳазор раҳмат калон. МС Зароб офисал, ссылкаи канал. Ҳамун ссылкаи канала бимон дар иҷа, иншаалло раина чикали Фирӯз мондай, бародарон медоранд дастгириш мекунанд. Ссылкаи каналта бимон. 118, аями 118 лайк зиёд нашид эфири мо. Бачакҳои навдаромагӣ. Ҳамун лайки главный рамонен беҳтарин мешава бо. Ғарибачаи ошиқ. Бача 6 кас шидем, халқ ҳама эфир рафтеса чи? Шукронат худоҷон. 119 лайк шид, ҳазор раҳмат. 119 лайка ки монда боша, ҳазор раҳмат. Ҳазор раҳмат, хуш омадӣ бародар. Тавоно медиа. Ҳозир ключит метам, ҳозир. Ина калита бига, ай бари боло бигзар. Мания. Ҳазор раҳмат, 119 лайк монда боша, ҳазор раҳмат. Тавоно медиа калита додумат, агар меҳмони нав бошам, каналда обязательно бидор подписаться кун. Ҷамшед Ғафуров. Ҳей, гап надорам Муҳаммад. Ҳазор раҳмат. Паталоки загита Муҳаммад, худо хоҳад я историячаи ман ида кагим партофтам. Ҳоли коркар чапок зам мепартом, насиб боша. Бародарои навдромагӣ, ҳамин канали Фирӯз додарда медорем, по-братски дастгирӣ мекунем. Ҳама каса дастгири якдигар бошем, бо хубтар мешавад. Абубакр Қурбон, Абубакр Нуробод, ключи додам, братан, ина калит ҳасте ку. Дидиш, дида бошиш гап нест, иншаалло коркарча мепартом. Не ки ҳам масъалаи пасавкара бина, обязательно камераш кун. Соат дар Фархор дута ками ёздаҳ, братан. Вообще Тоҷикистон дута ками ёздаҳ шид. Бачакҳои навдаромагӣ, ҳама каса ҳамун ссылкаи фирӯзмондагӣ да бидорем, подписаться кунем, по-братски да дастгири якдигар бошен ва лайки главный раётон набурорем. Кадоми канали мо да наомедроя бачакҳо меҳмон бошем, бидорем подписаться кунем дар канали мо. Ҳей, гап нест, ҳазор раҳмат ба сайти дигим лайк. Ссылкаи канал табумон, братан. Соат 22:58 шид. Уже 22:59. Абубакр Нуробод, бидроен бачакҳои нав, бидроен каи бародар, ба фикрам ссылкаи каналша монда наметавонад, бидроен дастгириш кунем. Не ки Абубакр ҳамин ссылкаи канал та бимон, брат. Ранги фирӯзворӣ бимон, ҳамин медроен прямой канал да медроен подписаться мекунанд, меброянд. И хеле да медроянд бо канали эфир пок за меброянд. Агар имкониятш боша, ссылкаи канал та бимон, бо беҳтарин мешавад. Ҳана бародар наметониста ссылкаи канала монда, братано, панои ҳамат ба худо светҳои мо мурд.